Дар Кадиллак ҷонамо, дар кули Душанбе ҷонамо. Легендарный бозиро уже старный стоп кардам, ки номер яга. Бозӣ бимон, бозӣ бимон, ага бозӣ мемонам, талхаи одамус меза, талхаи бозингаро мекафа. Хеле бозиро ягон тайта дидагӣ нестӣ. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, 136 квадрат, хонае ки шоҳона, хонае ки арзанда, тай дига Ламборгини Корвет, панҷта Е-класс 212. Анами Лексуса як тайтида бепул ай комментария подарка мекунам. Чиқа метонӣ, бидро комментария шапака. Кто не рискует, меган, тот не пьет шампанский. Ин қадар риск карда тонистӣ, ба 55 сомон риск карда наметонӣ, ки соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ. 2 рӯз пас фикр ки ту пир мешавӣ, пага чӣ кор мекунӣ? Ба 55 сомон орзуи анав фарзанд амалӣ мекунӣ. Время кули Душанбе омадагиай. Кадиллак Эскалейд задӣ, ту ягон рӯз ай кули Душанбе мумкин набироӣ. Ҳар рӯз ту варзо ба варзо ба анаи мошино мегардӣ. Ана бозӣ итари то ҳозира ягон тай ту дидагӣ нести, брат. Ана ин вақт, ана он вақт омадагиай, ки ту ба 55 сомон анам орзуҳои кӯдакита амалӣ мекунӣ. Зиндагӣ чанд сол пеш мерава? 10 сол пеш мерава. Мардакҷон, бирая зани дига биги, биё, ки хона слишком калон буда. 50 квадрат хол дорад. Анами модарозеби анами хонара дорад. Я мошиное ки мемонам, дар Тоҷикистон нест охи. Барои анам қадар чӣ қадар метавонӣ дар ҳаёт риск. Анами Лексуса ма як тайтида бепул ай комментария подарка мекунам. Бозӣ бимон, бозӣ бимон, ага бозӣ мемонам, талхаи одамус меза, талхаи бозингаро мекафа. Бозии номер як дар таърихи Ютуб шуд, ки Кадиллак Эскалейд, ду тай дига Корвети Ламборгини. Итари то ҳозира ягон тайта дидагӣ нести, брат. И хеле бозиро ягон тайта дидагӣ нестӣ. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд ё хона дар центри Душанбе, 136 квадрат, хонае ки шоҳона, хонае ки арзанда. Ба 55 сомон ту соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби Ламборгини мешавӣ, ба 55 сомон ту соҳиби Е-класс 212 мешавад. Ана бози легендарный бозиро уже старный стоп кардам, ки номер яга. Нигоҳ ки, брат: +992 972 18 14 14, +992 972 18 14 14. Э бача, время кули Душанбе омадагиай. Кадиллак Эскалейда задӣ, ту ягон рӯз ай кули Душанбе мумкин набироӣ. Як моҳ хати ҷуръат ҳаминҷа хоб кунӣ. Ин рӯзи ҷуръата мегӣ, пага ӯ ҷуръат мегата, пага дига ӯ ҷуръат мега. Ҳар рӯз ту варзо ба варзо ба анаи мошино мегардӣ. Шоҳ ҷоиза Кадиллак Эскалейди, ки номер як, 1,5 миллион сомон ай. 1 сомон, 2 сомон нест. Ау беҳуда гаштани қати духтаро ягон фоида нест. Ӯ духтар медонӣ қайти ту барои чи? Барои ки пока пул дорӣ. Пулут бучид, брат, бе ҳечи мемонӣ. На духтар нигоҳ мекуна, на кампират нигоҳ мекуна. Барои анам қадар чӣ қадар метавонӣ дар ҳаёт риск. Ҳаёт худаш як риск, қати любой ҷуръат шинос шидан худаш риск ай. Ин қадар риск карда тонистӣ, ба 55 сомон риск карда наметавонӣ, ки соҳиби Кадиллак Эскалейд мешавӣ. Ҳей, бозу болот намо, е бозу болот намо, о дар Кадиллак ҷонамо, дар кули Душанбе ҷонамо, дар Кадиллак ҷонамо. Бозии кули Душанбе, бозии Кадиллак Эскалейд, бозии Ламборгини. Ана ира бозӣ мегӯянд, ки дар таърихи Ютуб то ҳозира якумин бор бозӣ шуд, ки Кадиллак Эскалейд, ду тай дига Ламборгини Корвет. Э бачаҷон, кто не рискует, меган, тот не пьет шампанский. Фората риск на, фората нака. Риск кади, барои худат мекунӣ, риск накади, барои ҳеч ка намекунӣ. Айнау беҳуда таҳтаи арчаву таҳтаи чаноро қатъи духта мегардӣ ку, ягон фоида нестай. 2 рӯз пас фикр ки ту пир мешавӣ, пага чӣ кор мекунӣ? Медонӣ, медонӣ, замоне буд, ки ма ту орзу мекардем, замоне буд, ки ягон тай ма ту орзу мекардем. Ёд дорӣ, далаи ҷубор мешидем, мегуфтем, ки ма пага шавад хеле соҳиби наӣ мешавам, пага шавад бизнесмен мешавам, пага калон шам хе мешавам, пага калон шам. Ина калон шидӣ, анака анами рӯз, анам рӯзш расидагиай, ана ин вақт, ана он вақт омадагиай, ки ту ба 55 сомон анам орзуҳои кӯдакита амалӣ мекунӣ, ба 55 сомон орзуи анам фарзандта амалӣ мекунӣ, ба 55 сомон бой мешавӣ, ба 55 сомон хита акаҷон дар қишлоқат мекунӣ, мезани рост раиси маҳалла мешавӣ. Ана ира бозӣ мегӯянд. Бозӣ бимон, бозӣ бимон. Ҳами бозӣ мемонам, талхат мекафа. Бозӣ мемонам, номер як мешавад. Бозие ки мемонам, дар таърихи Ютуб мешавад. Дар таърихи Ютуб якумин бори тари бозӣ шид, ки Кадиллак Эскалейд, дутаи дига Ламборгини Корвет. Ана бозӣ. Зиндагӣ чанд сол пеш мерава? 10 сол пеш мерава. Соҳиби ду занат мекунӣ, бача. Дили гурда дошта бошӣ, ду тазана мегирӣ, арӯсу субеста мезани, хонара мебари, янга дамети хонара ку мега, ки ба Мардакҷон, бира, я зани дига биги, биё, ки хона слишком калон буда. Хонае ки 136 квадрата, хонае ки дар таърихи Ютуб таърих хона набуд, хонае ки дута спальни дора, хонае ки дута туалет дора, хонае ки, э бача, 50 квадрат хол дора. Анаира хона меган. Ҳами бозӣ бимон, хона мемонам, як хонае мемонам, ки ай мардум бизана, кайф кунанд. Ана модарое ки дар ғарибӣ кор мекунанд, ана мочаҷоне ки дастошон таранку, анами хона зеби, анам хона зеби, анам хона дора, анами модаро зеби, анами хонара дора, модарое ки дастошон дар об тар кардаге. Ба 55 сомон шоу меган, шоу меган. Э мардак, ака, ман шоуменам охи, мана шоумен мегам. Ма тра чанд бор гуфтам, мана съёмка накӣ, мана съёмка кади, ба ҳамхе гап задан мегирим. Ҳичи наган, ма ба то саҳара гап мезанам, бе мана фарқ надорам. Мегум ку ҳаёт риска, риск кади, риск кади, риск накади, бало ба пасат. Ай гуфтан я чишидам. Шоҳ ҷоиза Кадиллак Эскалейди, ки 1,5 миллион сомон. Ана э я мошиное ки мемонам, дар Тоҷикистон нест охи. Ма бозӣ мемонам, ма мошине ки мемонам, дона дона мемонам. Э бача, любой класси ма дона дона. Имрӯз старт мемонам, пага финалша мемонам. Шоҳҷоиза Кадиллак Эскалейд, дутай дига Ламборгини Корвет, панҷта класс 212, анами Лексус RX 350, яктай тида бепулай. Комментария подарка. Чӣ қа метонӣ, бидро, комментария шапака. Чӣ қа метонӣ, бидро, гап за. Чӣ қа метонӣ. Э бача, я саломе ки ту менависӣ ё я саломе ки меҳровар ба пеш менависӣ, тира соҳиби анами Лексус RX 350 ба як комментария мекунад. Ба 55 сомоне ки ту билет мегирӣ, соҳиби анами Кадиллак Эскалейд мешавӣ. Фората бигӣ, на фората нагӣ. Аллоҳ нигаҳбонот, братано. Дануми ҳамаҷонам, ҳами бидроем, билета гирифтен, номтона нависен, сабр кунен. Ҳами чекта парто, номта навис, сабр кун. Худо нигаҳбонот.